вақте ки шумо бисёртар истифода кардед тарзи фикронатона скорост яъне фикратон тез мешавад. мисол пештатар агар шумо як ҳафта ба ягон решение қабул мекардед анаку мебинед ки як рӯз ба баъд як соат ба 10 минут ба баъзе решение ки шумо қабул мекунед қароро ки шумо интихоб мекунед $100 меистад, баъзеш $1000, баъзеш $100,000. куртае ки ману шумо мепӯшем, дорое ки ману шумо мехарем, телефоне ки ману шумо гап мезанем, хонае ки ману шумо зиндагӣ дорем, ҳамин чиз як вақте фикри як инсон буд. ин чизҳо табиат сохтагӣ нест. инҳо ҳамаш фикри як инсон буд. мана ин доска набуд, мана ин парта набуд, мана ин чизҳо набуд. ино инсон сохт. анакун ба туфайли чӣ сохт инсон ҳамин самолёту мошину телевизору компютер? ба туфайли фикронааш. ягона ҷондоре ки дар рӯи замин мегардад лаёқати фикр кардан дорад, ин инсон аст. диққат кардест? танҳо инсон лаёқати фикр кардан дорад. на ҳайвон, на дарахт, на сабзавот ягон чӣ лаёқати фикр кардан надорад. ҳамин лаёқата худованд фақат инсон ба додагӣ. инсон аз сабаби оне ки фикр кардан дорад, лаёқати фикр кардан дорад, метавонад ки сифати ҳаёти худашро дигар кунад. нигоҳ кунед. анакун вақте ки мо мегӯем ки ин техника, самолёти, ин чизҳо ҳамаш фикр буд, диққат фикри як инсон буд, анакун ман ба шумо гӯед ки значит фикр ин як ашёе ҳамин истеҳсолот будааст. ҳаме чӣ аз фикр сар шудагӣ. значит ҳамин як сирё, як ашёи ҳамин истеҳсолот, ҳамин чизҳое ки дида истодем, решаша фикр сар мешудааст. ман шумо ба гуфтани ҳастам ки ҳамин фикри шумо ягон вақт тамомшавӣ дорад. шумо ягон бор ҳаётатон ба дидед ки ҳамин сиратон ягон фикр нест, фикратон гум шудагӣ. не, фикр тамомшавӣ надорад. ягон вақт фикр ин фаровон аст, тамомшавӣ надорад. анакун мазмуни гапи ман чӣ? не ки аз сифати фикри шумо кадоме. агар фикри шумо дар саратон фикри камбағалӣ бошад, ҳаётатон ба камбағалӣ бисёр шудан мегирад. фикри сарватмандӣ бошад, сарватмандӣ бисёртар шудан мегирад. шумо барои фаҳмида гиред ки сарвати ин дунё тамомшавӣ надорад, чиба ки фикри инсон тамомшавӣ надорад. вақте ки то рӯзе ки инсон фикр, лаёқати фикр кардан дорад ва ягон дигаргунӣ месозад. ин чӣ гуфте гап? вақте ки шумо ягон мушкилӣ ба меафтед, шумо пул наковед. вақте ки мушкилӣ ба меафтед, шишта фикр кунед. роҳаша албатта меёбед. ягон мушкиле нест дар ин дунё ки бағайр аз аҷал, ягон мушкиле нест ки вай ҳал надошта бошад. бағайр аз аҷал, тақдир ки ҳамон рӯз ба наоварда бошад, ягон мушкиле нест ки роҳи ҳаллаш набошад. ҳамин мушкиле роҳи ҳаллаша меёбад. чиба ки фикри инсон тамомшавӣ надорад. фикри ягон вақт тамом намешад. шумо доимо агар ки ҳамин фикратона истифода кардан гиред, дастатона не. мардуми камбағал бисёртар дасташа истифода мекунаду фақат меҳнати сиёҳ мекунад. ана ин фикраша истифода намекунад, барои вай тараққӣ намекунад, барои ҳамон фикраш хом мемонад. ранги корди кунд ҳаст ку, корд кунд, фикронаш анамон хел мемонад. пешаш ба он проблема ҳаст, ҳал кардан наметавонад. чиба ки вай умственни лен, умственни барьер, чиба ки ҳамона истифода набурда истодааст. вақте ки шумо бисёртар истифода кардед тарзи фикронатона, скорост яъне фикратон тез мешавад. мисол пештатар агар шумо як ҳафта ба ягон решение қабул мекардед, анаку мебинед ки як рӯз ба баъд як соат ба 10 минут ба баъзе решение ки шумо қабул мекунед, қароро ки шумо интихоб мекунед, $100 меистад, баъзеш $1000, баъзеш $100,000. шумо пеш ба мебуравед. барои ҳамон якумин коре ки мехоҳам ки шумо ёд гиред, именно ҳамин чиза бояд ки шумо тарзи фикронаатона, чиба ки фундаменти кори шумо аз фикронатон сар мешавад.